Бачаҳо сия табуре, бачаҳо мо сия табуре, гап тамом. Ай дигар гап сар мекунем. Here. ҳами апаҳа ки бешу табгом ман чикор кардам, ту мана темаҳои безеб дорӣ. Нисбати ман ту ман чӣ бадӣ кардам? Занта суворӣ кардам ё хувата суворӣ кардам, ки ҳамин корро ту ба ман кардӣ? Рӯзи Конститутсия, сарқонун. Рӯзи истиқлолият. 9 май. 9 май. Рӯзи фалак. Э ҳамватано, санги ғазал. Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just took the lean in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies. Расидам дар Данғара, дар хонаи холаи Гулсара. Расидам дар Данғара, дар хонаи холаи Гулсара. Ай бега то саҳара маслиҳат кардан ҳамара. Ай бега то саҳара маслиҳат кардан ҳамара. Ҷоне ипараву упара, якм ҳамсояҳора, баъд дига кӯчаҳора, сангову сангарара, дашти кӯ пуштара, ай қишлоқи Ғарғара, гуфтан акай қарара, овард якта биққара. 4 сол мешавад, ки бо дастгирии дӯстони мо аз 1x шуморо бо видеоҳои ҷолибу хандаовар хурсанд мекунем. Регистратсия осон, пур кардани маблағ аз ҳар гӯшаи ҷаҳон, коэффисиентҳои баланд. Боз агар ба ссылкаи дар коммент буда дароеду регистратсия кунед, ба промокоди ҳазл ба шумо $100 бонус дода мешавад. Бегум баду ҳаво тозае, баъд даем дихта ба ноз. Чӣ даи дашту биёбон чӣ кор мекунӣ? Хай биши бирем охи. Во. Хай камтар рӯзтар биши. Ха бачаҳо, ина шиштам, ки ҷо мерем? И катита? Алишер, и ката? Дихта ягар ноз мекунад. Хай рост мегӯям, дихта камтарак ноз мекунад. Гапот метан сразу мешинӣ. Як коро мекунӣ ки ба худо. Хай бофуро, мо шӯхӣ кардем. Не рафтем. Чанд рӯз шуда мошина бензин нарехтам, ай гӯштиш як овози аҷоиб ромадастам. Кӣ медонам чӣ маъне дора, чӣ овозе, чӣ гапе, чӣ вай вай. Роди бензин доран, се точка ҳаста ҳозирашта. Нишонтон метам. 3 рӯз ҳеҷ нахӯрдам, ақаллан як қошиқ обам нахӯрдам. Рӯзаи Наимҷон Сайдалӣ гирифта аяму ҳисобат. 3 рӯз рӯи ҳам ҳеҷ нахӯрдам ва чорум рӯзда камакак слаб шидам. XMS Family, удивительный факт дар бораи Ҳиндустон. Ана Ҳиндустон, дар шаҳре ки ман зиндагӣ мекунам, фақат тобистонай ва ҳаво одатан 40, 45, 46 градус гармай. Бисёрро савол метиҳанд, чӣ ба ман дар ҳамин гармӣ сиёҳ намешавам? Просто ман аз хона берун намебурам ва барои хотири шумо шуда буромада ҳамин видеоро съёмка кардам. Хай, ба ҳамин видео имрӯзаи мо тамом. Чо кадан, мардак? Ба зарядники телефон пульти кондиционер да заряд мондани? Шух, шух, оҳ ту иқа шухӣ. Ай кнопкаҷиқира як чидум, баъд дидум ки батарея надошта. Чо кардем? Мардак, шумо маро дӯст намедоред. Ака бо як ҷои хел омад омада сари ди фикр зад, ки ман туро дӯст намедоштам. Кӣ мега и гапа? Ман туро чӣ хел дӯст намедоштам, ман қатъи ту зиндагӣ мекардам. Чӣ хе ман тура дӯст намедоштама, қатъи ту ма дар як хона мешиштам? Чӣ хе? На ту як бор фикр кун, ки чӣ хе ман тура дӯст надорам, қатъи ту зиндагӣ мекунам? Бо чӣ хе ман исбот кунам, ки тура дӯст медорам? Не, чӣ хе исбот кунам? Агар мара дӯст бидорен, қатъи шер як ба як мезанем. Қатъи шер як ба як мезанад. Ту як бор фикр кун, охе хушрӯ, як бор фикр кун, чӣ хе қатъи шер одам як ба як мезанад? Ӯ шерай мегирад, тите питет мекунад, светота мекушад. Ту мефаҳмӣ? Не, ту вообще мефаҳмӣ? Беғарзи наму тема, любой тема. Майлаш, шера я нима мемонем. Агар мара дӯст бидорен, ами коди телефонтона вуй мекардем. Мурда, киҷо мерем? Ман бирам ам шера як гарениш кунам. Тез тез кун. Тез тез кун. Тез тез кардесам ку? Ҳамин қа мекунам. Озир қоқ мешава. Қоқ меша? Хай бо об мерезем ша. Қоқ намеша? Бас нисайта? Не. Мерасад е? Ай, куҷо мерасад? Ду тағора либос дорум. Либос мешӯӣ? Э, ман хиёлам хита мешӯӣ. Ман барвақт шуштум хидмат. Аҳамият додагӣ бошен, агар дар байни ду ошиқ агар ягон одам ягон гап зад, ягон гапи нито, мақсад бо ба дигар ҷамъ мекунанду ҷудо мешаванд. Ин хешидан дар кор нест. Шумо бояд мисли қайчӣ бошед, бе якдигар натонену не ки кадом одами бегуна, ягон чизи бегуна байнтон дар даромад, бирида партоенеш, тамом. Ҳам бача рост мегӯяд. Ма ту бояд қайчӣ бошем, ма ту бояд вилка бошем, ма ту бояд нохунгирак бошем, амбир бошем. Ман барои чӣ тура бан кардам? Ин ҷафи бочақа нашуд бо ту хуш. Рӯзои охир бисёри бадай ватан биё биё доранд. Мегум, дига аблавара мефурӯхтагӣ одам намондай чӣ? Марди ба номусу ба оре пайдо шавад, ки бигӯяд, ки ман ҳамаша худам мекунам, шумо дар хона бишинед. Яъне шумо нияти оиладор шудан надоред? Мехоҳед оиладор шудан? Хуб аст. Барои зан бешавҳар гаштан дуруст нест, барои мард ҳам безан гаштан хуб нест. Ин ҳатто дар сураи Нисо омадагӣ аст, ки мард барои зана, зан барои мард, ҷуфт ҷуфт офариданду, ки мисол барои якдигар. Пас мо оромишмона дар анамин бари якдигар меёбем. Ва Худо кунад, ки ҳамаи мо занҳову мардҳоро пеш аз ҳама бахти Салому алайкум, брат. Ганда бемеҳр шуда. Кам-кам занг биза, занг биза, кам-кам, кам-кам бинавис, кам-кам ҳамун қарзотам гузаронданги. 3 сол шуда ту қарз дорӣ аз ман, 3 сол. Қарза кай бармегардонӣ? Ona parsı gırgadanı, o parsı gırgadanı, o Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта, райдер ванилем, подарка да дуруни торта. Басои бузбала, баробари гӯш кардани рап, наҷум бакала, адреналин дамази сарам, баробари задани бит.